дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар иброз гардид ки занону бонувони мамлакат барои тарбияи фарзандон дар роҳияи омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар, риояи қонунҳои миллӣ дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ва дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, расму оинҳо ва суннату анъанаҳои мардуми бостонии тоҷик, аз ҷумла сарфаю сариштакорӣ ва пӯшидани либосҳои миллӣ саю кӯшиши бештар ба харҷ медиҳанд. пешвои миллат бо эътимоди комил иброз намуданд ки занону бонувон дар масъалаи муқовимат ба бегонапарастиву хурофот ва исрофкориву зиёдаравӣ дар сафи пеши ҷомеа қарор бигиранд. дар ин замина дар ноҳияи Шоҳнон аксияи тарғиботии тоҷикона мепӯшем роҳандозӣ шуд ки занону ҷавондухтарон ва кӯдакону наврасон либоси миллӣ атласу чакан ва либоси бадахшонӣ ба бар намуда ба воситаи иқдоми мазкур маданияти либоспӯширо манзур намуданд. ҳар як нақш, ранг ва гулдузиву шерӯзӣ нишона аз фарҳанги пурғановати миллати кӯҳанбунёди тоҷик гувоҳӣ дода, дар тани бонуи тоҷик шинаму зебо мебошад. хушбахтона аз давраҳои қадим аҷдодони мо барои имрӯз занону бонувони тоҷик мероси бузургеро боқӣ монданд ки мо бояд ин меросро аз даст надиҳем. ин фарҳанги либоспӯшии тоҷикона мебошад ва чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат дар паёми имсолаи худ таъкид намуданд, асосан барои занону бонувони тоҷик мо бояд фарҳанги либоспӯширо аз даст надиҳем ва фарҳанги либоспӯшии бегонапарастиро риоя накунем. мо бояд пӯшидани либоси бегонаро аз байн барем ва либоси миллии худро ба ҳамагон муаррифӣ намоем. тоҷикистони соҳибистиқлоли мо имрӯз дар арсаи ҷаҳон ба сифати давлати ташаббускор эътироф гардида, ворид гардидани атласу чакани тоҷикӣ ба феҳристи фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боиси ифтихори ҳар тоҷику тоҷикистонист. дар партави ин tashabbusҳои фарҳангпарваронаи ҳар як сокини баору номуси кишвар дар муаррифии тамаддуни миллати хеш барои ҷаҳониён саҳмгузор бошад. ҳар як ҷузъи либоси миллӣ дорои маънии махсус аст. нақши гулдузӣ ки дар либоси миллӣ истифода мешавад, рамзи табиат, муҳаббат, зиндагӣ ва фарҳанги мардумиро инъикос мекунад. либоси миллӣ дар ҷашнҳо ва маросимҳои миллӣ нақши муҳим мебозад. дар ҷашни наврӯз ки яке аз муҳимтарин ҷашнҳои миллии тоҷик аст, мардуми тоҷик бо либосҳои рангоранг ва зебо ба кӯча мебароянд ва дар рақсҳо ва сурудҳои анъанавӣ иштирок мекунанд. бонувону модарони ноҳияи Шоҳнон ташвиқу тарғиби либоси миллиро сармашқи кори ҳамарӯзаи хеш қарор дода, онро ҳамчун инъикоскунандаи фарҳанги волои аҷдодӣ ба хотири аз байн бурдани бегонапарастӣ миёни насли ҷавон арҷгузорӣ хоҳанд намуд.